Брат ходак ҷои? Мана мегӯ. Майкро, ҷоном. Адреси мо Москва, метро Бутырская, торговый центр «Зеленый». Следующая станция Бутырская. вақте ки шумо дар стансияи Бутырская мерасед, вахиди сеюм ва чорум ба берун мебуроед. Вахиди сеюм ва чорум шуморо ба тарафи торговый центр «Зеленый» раҳнамоӣ мекард. Лестница полни ба боло мебуроед ва тарафи даст чап гардиш мекунед. Дар инҷа бошад сеюм ва чорум вахид нишон дага, шумо тарафи вахиди чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. баъди гардиш карданатон шумо аллакай торговый центр «Зеленый» ро мебинед ва дохили торговый центр «Зеленый» кишидед, шуморо магазини Реалфон пешвоз мегирад. Марҳамат дар омода харидтонро ба анҷом расонед. Омодани шуморо интизорем. Магазини Реалфон. Боз медирем ва нархҳоро мебинем ки дар чӣ ҳолат қарор доранд. Дар магазини Реалфон нархномо ай 500 рубл, 1000 рубл, 1500 рубл Samsung арзон шидагиянд. Нигоҳ кунед. Барои нархҳоро фаҳмидан аввал мо чотки карот ки шумо дар як бор мефаҳмонам, бодим дуфа мефаҳмонам ки нархҳоро ай киҷо дидантон мумкин аст. Так, Samsung арзон шидан Samsung A14 метавонем ки то 11000 Samsung A14 то 10000 Samsung A05 Samsung A15 боша A11500 12000 рубл то 16000 рубл шидаган. памятҳои 4 ба 128 ай 12000, 6 ба 128 ва 8 ба 156 мешаванд. Samsung A55 ам бошанд, нархҳо али шидаган. нархи пешинашон буд то 35000 рубл, ҳозир шидай 32990 рубл. чӣ хеле гуфтем, боҷа ҳастанд Samsung телефонҳои буҷетни, телефонҳои буҷетни ҳаст Realme Note 50 патоки нав омадагиай. ҳастай Realme Note S51, Redmi A3 ҳастай, Itel A70 фақат свети сабз ва свети голдш мешава. бо байни Redmi да бошад телефонҳои буҷетни Redmi 12C ҳастай ай 9000 ай 8000 рубл сар мешава. Oppo A58, Oppo A18, Redmi 12 ҳастанд моделҳои навбромадагӣ Poco S65 ва Poco Realme S55 ҳастай, Realme 11 Pro ҳастай. телефонҳо ҳамашон чӣ хеле гуфтем ай 500 рубл то 1500 рубл арзон шидагиянд. ва дар инҷа бояд телефони нав омадагиай. телефони нав чи аст? шумо да ман нишон метам. телефони Tecno Camon C. мана дизайнша бинед чӣ хеле дизайн дорад. свети сабз, оранжеви, сиёҳ ва свети сафед чӣ мешава. телефон 50 мегапиксел камера дорад, 100 мегапиксел камера дорад, селфи камераш 50 мегапикселай. телефон батарейкаш 5000 мАч 70 Вт 23 зарядка дорад. ина бошад дизайншай. ва ин телефон 156 гига мешава, албатта 8 ба 156 гига мешава. телефон нав омадагиай, касида ки маъқул мешава. хахтон номероро медонед ки чӣ хеле муроҷиат кунед. телефонҳои Tecno Neo 6 ҳастанд, Neo 6, Neo Power 6 ҳастанд. дар инҷа бо ай 8 ба 128 ва 8 ба 156 сар мешаванд телефонҳо памятҳошон. ҳамаи телефонҳо дар магазини Реалфон ҳастай. кадоме ки телефон дар кор мешава, кадоме ки адреса медонам метро Бутырская, торговый центр «Зеленый», магазини Реалфон. кадоме ки адреса намедони ки омадан наметони, метавони ки заказ кунӣ. доставка дарони Москва любой метро, доставка тамоми шаҳрҳои Россия ва доставка шаҳри ноҳияи Тоҷикистон ҳастанд. ҳамаи модели телефонҳо дар магазини Реалфон. дар магазини Реалфон кроми телефонҳо бо ҳастай авиакассаи Реал Авиа. любой давлат ки ҷое ки телефон мегӯм, ки ҷое ки билет дар кортон мешава, просто менеҷа паспорта мемонӣ, билета мегира, менависа, мехези мепари мерай. ё ки агар омада натони рақамҳо дар болои экран, ин рақамҳо чиста барои авиабилет аст. телефонҳо не, ин номеро барои авиабилетҳо аст. занг мезани, паспорта WhatsApp дар равон мекунӣ, билета менависа, боварнок, арзон ва қулай гуфти гапҳо. рақамҳо дар болои экран барои закази телефонҳо ва авиабилетҳо.